дар физика мо 4 ҳолати агрегатӣ дорем. Кадом ҳолатҳои агрегатӣ? Газ, моеъ, сахт ва чорумин ҳолати агрегатӣ ки дар бораи он ҳоло пурра наомӯхтаанд, ном дорад плазма. яъне ки дар физика мо чанд ҳолати агрегатӣ дорем? 4 ҳолати агрегатӣ. Сахт, моеъ, газ ва плазма. Плазма ин чорумин ҳолати агрегатие мебошад ки ҳоло дар умум моро омӯхта нестем. яъне ки хуб омӯхтагӣ нестем ва ҳозир дар давоми омӯзиш қарор дорад. сар мекунем аз ҳолати агрегатии газӣ. мо ба шумо як таблица овардем ва дар инро мо ҳозир якҷоя пур мекунем. ҳолати агрегатии газӣ. ҳолати агрегатии газӣ якум савол чи аст? Шакл. яъне ки дар бораи шакли он мо бояд маълумот диҳем. Газҳо шакл доранд? Не. Газҳо шакли муайян надоранд. Шакли муайян надоранд. ҳаҷми муайян. Газҳо мисол ҳаво газ аст. ҳаво ҳаҷми муайян надорад. яъне ки ҳаҷмаш номуайян аст. газҳо на шакли муайян доранд, на ҳаҷми муайян доранд ва молекулаи онҳо доимо ҳаракати бетартибона мекунанд. ҳаракати чӣ гуна? ҳаракати бетартибона. газҳо на шакли муайян доранд, на ҳаҷми муайян доранд, ҳаракати молекулаашон бетартибона мебошад. дуюм ҳолати агрегатии моеъ. ҳаракати моеъ. нигоҳ кунед. аввал мо чиро бояд гӯем? Шакли доштан ё надоштани онро. ягон моеъ гӯед. моеъ мисол об. об моеъ аст? Бале. мо обро чӣ кор мекунем? аввал ба як зарф мегирем, ба ягон стакан меандозем. мебинем ки об шакли стаканро гирифт. агар онро ба ягон зарфи дигар, яъне ягон бахлашка андозем, зарф шакли бахлашкаро мегирад. агар боз ба ягон қутии дигар андозем, шакли қутиро мегирад. яъне ки шакли моеъ номуайян аст. мо ба кадом зарфе онро меандозем, шакли ҳамон зарфро мегирад. яъне ки моеъҳо шакли муайян надоранд ва шакли онҳо аз чӣ вобастагӣ дорад? аз зарфе ки мо онро меандозем. дуюм савол. оё моеъҳо ҳаҷми муайян доранд? нигоҳ кунед. агар мо 1 литр обро чи дар стакан, чи дар бахлашка, чи дар ягон зарфи дигар резем, он 1 литр боқӣ мемонад. яъне ки ҳаҷми он муайян аст. ҳаҷми он кам ё зиёд намешавад. яъне ки ҳаҷми муайян доштааст. сеюмин савол. ҳаракати молекула. моеъҳо ҳолати агрегатие мебошанд ки молекулаҳояшон ду нав ҳаракат мекунанд. агар мо ягон моеъро гирем, даруни моеъ ҳаракат мекунад ҳаракати бетартибона, молекулааш чӣ гуна ҳаракат мекардааст? Бетартибона. ва қисми сатҳии моеъ ҳаракат мекунад ҳаракати лапанда. ҳаракати чӣ гуна? Лапанда. ҳаракати лапанда гуфта ин гуна ҳаракатро меномад. яъне ки моеъҳо молекулаҳояшон ду намуд ҳаракат мекарданд. якум ҳаракат бетартибона, куҷояш? Даруни зарф. дуюм ҳаракат лапанда, куҷояш? Болои зарф. яъне ки сатҳи озоди зарф. ҳам бетартибона, ҳам лапанда. ва сеюм ҳолати агрегатӣ омадаем ҷисмҳои сахт. ҷисмҳои сахт шакли муайян доранд? бале. ҳама ҷисмҳои сахтро мо шакли муайян дошта метавонанд. мисол агар ман ба шумо китоб гӯям, шумо шакл дар саратон меояд. ин маъное он надорад ки ҳама ҷисмҳои сахт шакли муайян доранд. дуюм ҳаҷми муайян. албатта ҳаҷми муайян ҳам ҷисмҳои сахт доранд. ва молекулаҳояшон чӣ гуна ҳаракат мекунад? молекулаҳои ҷисми сахт ҳаракат мекунанд ҳаракати лапанда. танҳо чӣ гуна ҳаракат мекарданд? ҳаракати лапанда. яъне ки мо се ҳолати агрегатиро ҷобаҷо кардем. якум ҳолати агрегатӣ газ, шакли муайян, ҳаҷми муайян надоранд, ҳаракати молекулаашон бетартибона. дуюм ҳолати агрегатии моеъ, шакли муайян, ҳаҷми муайян доранд, шакли муайян надоранд, ҳаракати молекулаашон ҳам бетартибона, ҳам лапанда. сеюм ҳолати агрегатии сахт, шакли муайян доранд, ҳаҷми муайян доранд, ҳаракати молекулаашон лапанда. ва мо гуфтем мо 4 ҳолати агрегатӣ дорем. чорум ҳолати агрегатӣ ин плазма. плазма дар ҳарорати ниҳоят баланд ё ҳарорати ниҳоят паст вомехӯрад. агар мо қабатҳои офтобро бинем, қабати фотосфераи офтоб аз плазма иборат аст. фотосфераи офтоб аз чӣ иборат аст? Аз плазма. дарси пурраро метавонед аз телеграм канали мо дастрас намоед. ссилкаи он дар описание гузошта шудааст.